Ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба видеои имрӯзаи мо. Навори навбатии мо аз анамин корвон тарафи пажарка нулевой дарвоза дуюм рядай анамхе куртои фасони арӯсира ба навор гирифтагӣ ҳастам. Материалоша ино чӣ хол доранд, нархша ози нависта будам. Бинед чӣ холдорои 3D аҷоиб фасон ҳаст. Баъдан намхе вишифкадоро инамино ҳамаш вишифка дар гирбишин 450 сомон. Заминаш гирбишинай дӯстони азиз, хушрӯвакай. Ира ҳам метавонед чихолкати пӯшед, ҳам анамхел ягон намуд паплин ё ягон хел дигара чихол мекунанд. Бинед ози аз ино бо дигар хеглошам ҳастай. Барои арӯсако беҳад хушрӯвай. Ино нархошон 600-700 сомон буд, ози бо арзонтар шидай. Анаминам самарқандиёям лавдоманиёш ёям барои арӯсако хушрӯвай 350 сомон як либосаш. Нависта будан чанд арӯсаки ба мо материалои арзонтарака ба навор гиред. Ина марҳамат бинед мисол ки 350 сомонаш ҳастай, 400 сомонаш ҳастай, хушрӯванд. Аз ино ози бо пурратар нишон метавам инаи паплинои 3D-ра. Дар инҷа бошад чихолдоро. Бисёр чихолдорои фасонанд. 350-400 сомон як либосаш. Вишифкадорои аҷоибанд. Бинед ино бо ҳози мисол рангошон модадай ҳамаш. Хучонам стилёшон фасон. Як либосаш 350-450 сомонӣ. Ин агар дар кор бошад нависед, мо доставка мекунем ба Русия. Дар ҳар видео ма гап мезанам, мефаҳмонам ва боз ҳам такрор мекунам ки мо бо почта равон мекунем ки аз 3 ҳафта то 1 моҳа рафта мераса ва 10 кило анамин нархи ами бор 10 кило доставкаш 370 сомон мешава. уҷада мо чек равон мекунем ба шумо, дар танаям чек навистагиай нархшам хучам. хулос ҳама хел. Бинед анамин чихолдоро ҳамаш 350-400 сомон. Бисёр рангои хушрӯ, гулои хушрӯ. Чихолошон кати 3 метрш анамин нарх. Ана ин гирбишиное ки будан ҳози нишон додум. Ино твоёшан, сеточниёшан. Иам вишифкаай, ки ай тагиш чиай? Чихол. Иш гирбишин нестам, хеле сеточниай. Марҳамат, гулои фасонак. Инош 450 сомон. Баъд бо ҳастози 250 сомона чихолдоро. Сеточниёи 250 сомона. Инаминош 250 сомиян. Иёям куртои арӯсида хушрӯ меброянд. Барои мисол духтарако фасон мешаванд. ҳаст бо анами хел арзонтарак 200 сомон як либосаш. яке ба фикрам инора халада ба я барин истифода бари аз куртада вайда хушрӯтар меоя абаяда. баъд 600 сомони анами хели паплинои фасон. набине гулошон 3D яйхе бромадагиай гулошон. ҳам рангошон хушрӯвай, ҳам анами дизайнаш аҷоиб хушрӯвай. як либосаш 600 сомонӣ. бо худтон аз наздик биёед бинед. Касеам хеле имконият дорад дар Тоҷикистонай мисол омада метавонад бо дар корвон ами нархҳоро бина хучон. дар ҳар видео ма гап мезанам ки ҳангоми бозор меоед як бор муқоиса кунед нархҳои чанд нуқтаи савдора, баъд сифатошонам аҳамият диҳед. инаи намудаш 450 сомона. ино медонед материалаш чорни принси меган. ин материала ҳечи намеша, намеруша мисол. баъд ҳастан амихе комбахтои фасон 300 сомон. нигина доранд, рангакошон набинед ҳар хела хушрӯвак. ина касоне ки мехоҳанд арӯсако метавонед аз ино интихоб кунед. 300 сомона комбахт. патошон баланди хушрӯвай. ози насиб карда боша бо комбахтои қиматтаракшан ба навор гирифта шояд ки паго ё пагои дигар пешниҳод мекунам. дар инҷа паплинои вишифкадори арзон аста 160 сомон либосаш. метавонед аз ино
дархост кунед. Як чиз дига дӯстони азиз ки шумо вақте аз ино бисёр гиред бо арзон мешаванд. ино нархҳои як донашанд. агар ки мисол бисёр харидорӣ кунед ин материалҳо ҳамаш бо арзон мешавад. ин вишифкадорҳои поёнам ҳамаш 160 метиянд. ина барои оптом мегиред, барои мисол тӯй мегиред. метавонед ки дархост кунед. албатта ки мо равон мекунем. анаи бабочкадорро бинед, нусхаҳои бабочкадори паплинишай фақат ду рангш мондагиай. ай иш 370 сомона. и рангш дига, нархаш дига таракай. сифати материалам дига хеле зурай. баъд 250 сомаша озинишон метиям. анавое ки гилш лавдоманиш борикакай вай 250 сомонай. ай айнами 250 сомона фақат 3 ранг мондагиай.